салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Овозҳои трансфери Роналду зиёд мешаванд. Ин хабарҳоро Гилем Балега гуфта истодааст. Дирӯзу дар як интервюи худ гуфт ки Ювентус бо сабаби маоши баланд дигар ба Роналду ниёз надорад. Акнун Ювентус барои Роналду дастаи навро кофта истодааст. Яке аз он дастаҳо Барселона ҳаст. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо ҳарф мезанем ва мебинем ки журналистони испанӣ чӣ мегӯянд. Фаромӯш намекунем ки имшаб Барселона бо Бавария бозӣ мекунад. Суханони Кике Сетьен ва як қатор аз бозингарони Барселонаро оиди бозӣ ва гузариши Роналду ба Барселона мешунавем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии ширкати 1xbet мебарояд. Барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилкаи комментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди Барса тиҷид дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Чихели ки АС бо такя бар сарчашмаҳояш хабар медиҳад, наздикони Роналду трансфери ӯро ба дигар даста рад карданд. Криштиано дар Ювентус хушҳол буда мавсими ҷадидро интизор аст. Роналду ба Пирло бовар дорад ва мехоҳад аз роҳбарият ваъда бигирад ки Ювентус бо Пирло ба сатҳи нави бозӣ мебарояд, то ин ки барои қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо талош кунад. АС ҳамчунин суханони Леонардо Бануччиро оиди қаҳрамонии даста дар серия А шаҳр дод. Барои Криштиано Роналду натиҷаи муҳими қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо ин ҳақиқат дорад, вагарна барои чӣ Маурисио Сарри аз даста ҷавоб дода шуд. Нашри El Mundo Deportivo хабар медиҳад ки Ювентус дар ҳақиқат Роналдуро ба Барселона пешниҳод кард ва Барселона омода буд ки ба Роналду шартномаи 3 сола пешниҳод кунад. Аммо ин идеяро совети директорони Барселона дастгирӣ накарданд. Ҳамчунин ин идеяро президенти даста Хосеп Мария Бартомео низ дастгирӣ накард. Ӯ гуфтааст ки Роналду дар таърихи Реал Мадрид бисёр муҳим аст ки дар идеологияи Барселона мутобиқат нахоҳад кард. Аммо баъзе роҳбарони Барселона барои бо Роналду бастани шартномаи 3 сола омода буданд. Намедонем ки Роналду ба ин чиз чӣ хел реаксия мекард. Гузаришро ба Барселона интизор намешавем. Акнун биёед бубинем ки сармураббии Барселона ва дигар футболбозони даста оиди бозии Барселона Бавария чӣ гуфтанд ва ҳамчунин реаксияи онҳоро оиди гузариши Роналду ба Барселона мебинем. хело хуб мефаҳмем ки рақиб қавӣ аст. омори Бавария аз пурқувватии даста дарак медиҳад, аммо Барселона аз онҳо ҳеҷ камӣ надорад. Бавария футболбозони пурқувват дорад ва хатти ҳамлааш бисёр хатарнок аст. аз ҳамин хотир вақте ки рақиб тӯбро мегирад, бояд мо ҳимоя кунем, дигар роҳ надорем. бораи ҳамин бояд тӯбро ба худ гирем. Левандовски футболбози боистеъдод аст, аммо Месси аз ӯ дида дар сатҳи баланд қарор дорад. бале, Роберт дар Лигаи Чемпионҳо 13 гол задааст. ҳамдастагонаш ӯро кӯмак мекунанд. дар бозӣ бо Наполи дидем ки Месси дар кадом сатҳ қарор дорад. оморо бо бозиаш хушҳол кард. Месси ба мо кӯмак мекунад, аммо ман аз бозии даставӣ розӣ будам. бояд Мессиро кӯмак кунем ва ба ӯ имконият созмон диҳем. бидуни ҳамдастагонаш ба Месси мушкил мешавад. ба дигар ҳамлагарон низ ба танҳоӣ бозӣ кардан мушкил мегардад. хушҳолам ки Дембеле ба ҳайат роҳ ёфт. ӯ тақрибан 1 сол бозӣ накардааст. умедворам ки вақте ба майдон меборад худро хуб нишон медиҳад. Роналду дар Барселона? биёед пеш аз чунин бозиҳои муҳим ба ин гуна хабарҳои беасос аҳамият намедиҳем. пагоҳ мо бо тими қавии Германия бозӣ хоҳем кард, аммо фаромӯш накунед ки рақиби Бавария беҳтарин даста Барселона аст. Баварияро ҳамеша фаворит медонанд. ман дар Бавария бозӣ кардам ва медонам ки чӣ гуфта истодам. ман медонам ки Барселона қавитарин дастаи ҷаҳон аст. он дастае ки хоҳиши зиёд дошта бошад қаҳрамон мешавад. ман Барселонаро беҳтарин медонам, аммо шояд мухлисони футбол аз ин чиз норозӣ бошанд. сабабаш он аст ки дар охири чемпионат мо суст бозӣ кардем ва медалҳои тиллоиро аз даст додем. ҳайати мо хело қавӣ аст. агар хуб бозӣ кунем, ҳар як рақибро мағлуб мекунем. қувваи худро дар бозӣ нишон хоҳем дод. агар ба мисли бозӣ бо Наполи ҳунарнамоӣ кунем, ҳатман Баварияро мағлуб мекунем. бояд тамоми ҳодисаҳои пеш аз бозӣ бо Наполиро фаромӯш кунем. дар чунин марҳилаи мусобиқа фаворит ё аутсайдер нест. ҳамаи дастаҳо хоҳиши қаҳрамоншавиро доранд. овозҳои Роналду? ман фикр намекунам ки Роналду хоҳиши баргаштан ба Испанияро дошта бошад. ба ҳамин тамом дӯстон, шумо чӣ фикр доред? бозии имшаба бо кадом ҳисоб тамом мешавад? прогнозҳои худро дар комментария нависед. ҳамеша Барселонаро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гайров. хай дар паноҳи Аллоҳ.